بله استاد چند نمودی سبب باشه گفتید از روی همین خلاصه عمده ممکن که بیماری دیسفونکسی اریکتیلی این مارکیوری ارگانیزمی باشه ولی مرد اگر به سستی مردانگی دچار شود باید خودش تezтар به دکتر البته مراجعت کنه برای اون که نه تنها تناسلی مردانه بلکه دیگر ارگانیسم ها نیز بیمار شده ایستادن. علامت های بیماری همین است که عضوی تناسلی مردانه نره ملایم میشود، بیمار علاقه جنسی گذرانیده نمیتونه یا اینکه هنگام علاقه جنسی یک باره ملایم میشود، سرش خام میکنه خودش واقعا مردانگی سوس میشه. برای обследование کردن معاینه گذاشتن بیمار ما باید چیکار کردن لازم؟ اول صحبت گذراندن در بیماری با بیمار باید فهمیدن نموده که سابقه بیماری چند وقت است، کی سر شد، چند وقت دوام کرده ایستاده است. باید نه تنها با خود بیمار بلکه با همسر بیمار نیز صحبت گذراندن ما لازمه، برای اون که اگر ما صحبت رو نقض گذاریم از 50 تا 60% سبب بیماری رو علکه معین میکنیم. بعد ما تحلیل های لابراتوری گذراندن ما در کار، خون انالیز ها، بعد اولتراسادو обследование по ультразвуковое исследование میگن، یک شما معلومات میدادین. اویدی تشخیص گذاری اولتراسادو در کلینیک تشخیص گذاری اولتراسادو اویدی اریکتیلی دیسفونکسی اریکتیلی айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд якумин бор мо гузарондем. ин фармакодоплерографии рагҳои хунгарди узви таносул, яъне вақте ки бемор ба назди мо мебиёяд мо барои фаҳмидани сабаби ҳоли муаллим гуфта гузашта будам артериогени ё веногени буданаш узви мардонаро сунъӣ таранг мекунем, яъне ба ҷисми мардонагӣ дору алпростадил ном дорад укол мекунем. баъд аз вай узви таносул сахт мешавад. баъди сахт шуданаш маълум мешавад ки ё рагҳои хунгард сус шудагӣ, одди мисолаш мисол ҷӯва бурафтосуги обам ягон чиз дармонад агар нағз намерад аҷӯ ҳамихе артериям нишон медиҳад ки ягон ҷош эластиш нисташ гум мешавад. шумо гуфта гузаштед бляшка пайдо мешавад, ҳамун чизо маълум мешавад вақти фармакодоплерография. ғайр аз вай бо мо метавонем ки фаҳмем ки наводо веногени недостаточност ҳастми ё не. ин чӣ хел фаҳмида мешавад? ва ин омадани хун сустар аз бурафтанаш тезтар мебурад хун, успед намекунад ки ҳамун губка гуфтем ки губка сахт шуда истодаам, чунки камтар мебиёду тезтар мебурад. ин веногени недостаточност. ғайр аз вай вақти ултрасадои наринава мо метавонем дида бемориҳои пейронӣ, качавӣ, бемориҳое ки фиброз мегӯем, тромбофлебит мегӯем, ҳамин чизҳое дида метавонем мо ҳангоми ташхиси ултрасадои худи нара. ғайр аз вай бо мо трузӣ гузаронда истодем. ҳозир трузӣ осонтар ки фаҳмонем агар амақати мард тахминан 2-3 сантиметр ба датчик медарад камера даромда 5 баробар зиёдтар нақстар нишон медиҳад простатае. агар ишкам бинем фақат болои простатае мебинем. агар мо амақа даромда трузӣ кунем 5 баробар зиёдтар хушрӯйтар дида ҳам ғайр аз простатае дидан семении пузирки яъне пуфакчаҳои маъни барора мебинем, рагҳои хунгарди гирди простатае мебинем, афзоиши ончихе ҷизмҳои бегона ҳамин эсми калсинатҳо кистаҳо шуданаш мумкин простатае дурнаш ба. ғайр аз вай роҳи маъни барор ба ягон хеле тағйиротҳо несми барои мишад намекунад ми сперме буронданаш ба. ғайр аз ин варамии худи объёмаша ҳисоб карда ҳамин сабабҳои эректилни дисфунксия меёбем. ҳамин намудҳои гузаронда истодем. ғайр аз ин бо ҳама намуди ташхиси ултрасадое ки организма ҳаст клиники микролаба мегузаронем. шумо ягон чӣ гуфтани ҳастед барои хай ҳозир қариб ҳамаша гуфтанд. дар ҳақиқат ҳозир ҳаминҷо ман боз мисол мебиёрам. мана ҳозир як беморам дар ноҳияи айнӣ ва ё солҳои тӯлонӣ простатити музмина табобат мекарданд ва ҳама фақат бо усули доруворӣ
мо умдан ва клиники микролаба мо ҳама тафтишот гузарондем инҷо, обследование гузарондем, анализҳои хуна гифтем, ҳама биохимия анализҳои гифта, охирон мо вая трузӣ кардем. Дар вақти трузӣ нишондодҳои мавқеи зидшуда баромад. Аними мавқеи зидшуда фиброз мегӯем, ткан, простата сахт шудагӣ, афаолият мондагӣ, афаолият монад, ин мегӯянд ки сок намебарорад. анам сок ки дар вай сок ба ҳамагон маълум аст ки цинк аст ва шелоштани фосфатоз, фруктоз аст ки инҳо барои эрексия роли асосиро мебозад. Бинобар ҳамин мо ба ин беморӣ сони ҳама табобатҳои ба ғайр аз дороворӣ, физиотерапия бо усули васеъ кор фармудем ва дар мо микролаб вуҷуд дорад аппарати УВТ. бемор гуфтанд ки духтур ман ба эрексия чандин сол боз набуд, ҳам саҳарӣ мегӯям утренин эрексия пайдо шуд гуфта ва худашон хурсанд шуданд. баъд аз ба итмом расидани табобат боз мо ва ё бо тамосем бо телефон гап мезанем, гуфтанд духтур ҳама корро нақ шуд, ҳозир алоқаи ҷинсӣ бартараф шуд, мунтазам алоқаи ҷинсӣ карда истодам. гуфта ташаккури зиёд гуфтанд. анемихе мисолҳо ҳаст зиёд монда. устод бале рост гуфтед. акун баъд аз оне ки мо муайян кардем сабабҳош ё фаҳмидем ки аз кадом сабаб бемор эректильни дисфунксия ё тарангишон нест, мо бояд табобат кунем беморро. табобат се линия мегӯянд, се этап мегӯянд. якум линия ё якум этапаш ин бо дороворӣ ё суҳбат кардан лозим. агар психогенӣ бошад бо равоншинос ё бо урологҳо бояд бемор суҳбат карданаш даркор. ҳамин дар бораи як табобати медикаментозӣ гуфта мегузаштед устод. албатта мана ҳозир мо дар клиника микролаб умуман табобата хеле васеъ мондагӣ бо усули доровориҳо, бо усули физиотерапевтиҳо. ҳозир асосан мана дар тамоми гӯши канори давлатҳои мана муштараку манофеъ дар ҳама ҷо ҳозир ингибитори фосфодиэстераза дору панҷум тип мегӯянд кор мефармоем. дору хеле фоидаи калон додост. монда ҳар намуди мана беморое ки простатити музмин мебиён, ориза ин дисфунксияи эректили, сусти наҳаракатӣ мебиён, монда дар ин ҷо аппаратҳои мавид, ректальни мегӯянд аппаратҳо, ректальни луч аппаратҳо ҳаст барои мана беморҳое ки психогени дисфунксия. инҳо мо бисёр психотерапия бо сухан суҳбат мекунем. анамон гуфтагӣ стрессҳо, ҳамон ки депрессия ва гирифторанд, бо сухан мо гирифта метавонем. боз дар ҳамин ҷо як чиза ман албатта илова кардан дар кор ки ба ҳамин табобат ҳоло гуфта гузаштем мана шикояти беморро анамнезова албатта ҳамсари беморро бояд иштирок кунад. бо онҳоям мо суҳбат кунем, барои он ки бисёр беморҳои мо умуман халқи худи мо аз шарма баъзе вая рус мекунанд. дар ин ҷо мо ва ҳамсарашон ёрдам метиҳанд. агар ҳам таърихи беморӣ ва ё ки суҳбат кунем, ҳам протсесси дар вақти протсесси табобат ва ё мо ва ёрдам тиҳанд, табобат хеле нағз мегузарад. мисоли он бемории нейрогени, ман ҳоло гуфта гузаштем, тарс аст, воҳимат, тарс, стресс аст. агар дар вақти ҳамон оилашон ки суҳбат накунем ва ё меран баъзе мешад алоқаи ҷинсӣ баъд аз табобат ба тезӣ вайша меёвад, баъзе суст, баъзе ин организми инсон ҳар хел. бинобар ин агар суст шаванд вақти алоқаи ҷинсӣ ва баъзе заънҳо мегӯянд ки бе алоқаи ҷинсӣ шумо карда наметавонед. гуфта ягон сухана гуфта монанд ин стрессе ки инова ин илова мешавад бо инов ин ба ин беморӣ бо чуқур ин беморӣ давом мекунад. бинобар ҳамин ин ҷо ёрдами ҳамсарашон дар кор. анамин психогени формула лечение бояд чӣ шуданаш дар кор, оилашонам ёрдам дода дар кор. агар дасту по хӯранд дар вақти ҳаяҷона, оилашон гуфтанашон дар кор, ҳеҷ гап не, ин мегузарад.
این همش вақтинча табобатотон нағз аллакай табобато мусбиб рафтост ман худам аллакай фаҳмидам ҳамин набошадам занашо ҳамин суханои гӯн ҳамун стрессое ки депрессия ки ба ё сарашон ҳаст дур мешавад анун ба мо дар клиники микролаб ҳар як бемори психогенива ма алоида суҳбат психотерапия инҷо мегузаронем психотерапия ин табобати аввал барои беморони гирифтори психогени сустии мардина мебошад поддержкаи зан яъне оила рафиқаш лозимда дар кор будааст ки ин поддержка кунад гуфти шумо ҳамин чиз нақстар ва тезтар электрин дисфунксия халос мешавад ба ғайр аз гуфта гузаштем психотерапия ба ғайр аз бо инҷо мо мана беморҳои касалҳои простатит ба ғайр аз ингибитори фосфодиэстераза типи 5 мо боз инҳо дороҳои рассасиши мегузаронем дороҳои гуфтам мумкин лидаза секлавин тела витаминҳо дороҳое ки бо табобат мекунем беморҳои инҷо мефаҳмем инфексиони гуфтам мумкин микробни простатити музибин мо бо дороҳои антибиотикҳо табобат мекунем табобат дар клиника комплексни табобат мешавад ин мусби ҳал мешавад вале ҳозир мо дар бораи медикаментоз якум линияи табобати электрин дисфунксия галп задем